дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони саёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Нашри навбатии барномаи таҳлилии нуқтаи назар аз пешниҳоди шумо. имрӯз дар барнома мавзӯе ки мавриди баррасӣ қарор мегирад, ин экспедитсияи байналмилалии саёҳат ба қалби Авроосиё мебошад. Ва имрӯз вобаста ба ин дар барнома ҳузур доранд сармутахассис шӯъбаи муносибатҳои байналмилалии Кумитаи рушди саёҳӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Тахмина Ҳабибова. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. саломат бошед. Хуб, ёдовар мешавем ки гурӯҳи эҷодии барномаи хатсайри телевизиони саёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ низ дар баргузории экспедитсияи байналмилалии саёҳат ба қалби Авроосиё низ иштирок дошт ва аз ҷараёни ин экспедитсияи сатҳи байналмилалӣ якчандаш барномаҳои хатсайри бо роҳи дӯстӣ ба қалби Авроосиёро низ таҳия намуд, ки ҳафтаи гузашта пешниҳоди шумо гардида буданд. мегузорем ба саволи барнома. Мегуфтед ки экспедитсияи байналмилалии саёҳат ба қалби Авроосиё чӣ тавр ба муаррифии фарҳангу иқтисодиёт, забон ва муаррифии имкониятҳои саёҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон замина гузошт? ин ташаббуси бузург имконияти нодир фароҳам овард, то Тоҷикистон бо тамоми рангинӣ ва бои мероси фарҳангӣ ва таърихи худ ба ҷаҳониён муаррифӣ шавад. боздиди меҳмонон аз ёдгориҳои таърихӣ, шиносоӣ бо забон, анъанаҳо ва ҳунарҳои мардумӣ, ҳамзамон муаррифии иқтидори иқтисодиву сайёҳӣ симои муосири Тоҷикистони суҳдӯст ва меҳмоннавозро равшан сохт. тавре медонем, дар рӯзи оғозёбии экспедитсияи байналмилалии саёҳат ба қалби Авроосиё 6 июни соли равон дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия танҳо паёми роҳбарияти ду кишвар, Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба саҳми ҳозирини экспедитсияи байналмилалии саёҳат ба қалби Авроосиё расонида шуд. Мегуфтед ки нақши ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи рушди саёҳӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, шарикони дигар ва умуман Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ташкил ва дастгирии экспедитсияи байналмилалии мазкур чӣ гуна арзёбӣ мешавад? Ташаккури зиёд. ҳукумати мамлакат, Кумитаи рушди саёҳӣ ва мақомоти маҳаллӣ бо дастгирии қавӣ, ташкили логистикӣ ва заминаи инфраструктурӣ нишон доданд, ки Тоҷикистон омода аст саҳми фаъол дар чорабиниҳои сатҳи баланд ва байналмилалӣ дошта бошад. иштироки бевоситаи онҳо рамзи ҳадафмандии кишвар дар рушди соҳаи саёҳӣ ва таҳкими ҳамкориҳои фарҳангист. ташаккури зиёд. тавре медонем, маротибаи аввал аст ки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар баргузорӣ ва дастгирии чунин як экспедитсияи байналмилалӣ дар самти саёҳӣ таҷриба пайдо мекунад ва мегуфтед ки то чӣ андоза ин таҷриба ба рушди инфраструктур ва ҷалби сармоя ба соҳаи саёҳӣ мусоидат мекунад? ин таҷриба дар таърихи саёҳии кишвар як марҳилаи нав мебошад. он бо ҷалби таваҷҷӯҳи байналмилалӣ ва имконоти саёҳии Тоҷикистон замина барои рушди инфраструктур, такмили хизматрасониҳо ва ҷалби сармоягузорони хориҷӣ фароҳам овард. ин қадами устувор ба самти саёҳии устувор ва рақобатпазир дар минтақа аст. дар ҷараёни экспедитсия чӣ гуна чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ баргузор гардиданд ва барои иштирокдорон кадом хатсайрҳои саёҳӣ ба минтақаҳои Тоҷикистон ташкил гардид? чорабиниҳо аз намоишҳои ҳунарҳои миллӣ, базмҳои мардумӣ, вохӯриҳо бо аҳли фарҳанг то шиносоӣ бо ёдгориҳои таърихӣ дар шаҳри Душанбе, Панҷакен, Хуҷанд, Кӯлоб, Норак, Данғара ва дигар минтақаҳои дорои потенсиали саёҳӣ баргузор гардиданд. ба меҳмонон табиати кӯҳистон, кӯҳҳои сарбафалак, чашмаҳои шифобахш ва рӯҳияи меҳмоннавозии тоҷикон писанд омад ва меҳмонон изҳори ҳавасмандӣ карданд, ки боз як бор дигар ба Тоҷикистон ҳамчун сайёҳ сафар кунанд. ба назари шумо экспедитсияи байналмилалии саёҳат ба қалби Авроосиё чӣ таъсири дарозмуддате барои рушди саёҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳад дошт? таъсири дарозмуддати экспедитсия дар шакли афзоиши сафарҳои мутахассисон, баланд шудани нуфузи бренди Тоҷикистон дар бозори саёҳӣ, ҷалби сармоя ва мусоидат ба рушди саёҳӣ
масъулиятнок эҳсос хоҳад шуд. ин як равзанаи навест барои ифтитоҳи шарикиҳои тӯлонии байналмилалӣ. баъди нахустин форуми байналмилалии иқтисодии осиёи марказӣ чӣ тадбирҳо барои идомаи ҳамкориҳои сайёҳӣ ва ҳамгироии минтақавӣ рӯи кор омада истоданд? ҳамкориҳои байни Тоҷикистон ва кишварҳои иштирокдори экспедитсия ба мисли Русия, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон заминаи барои ташкили турҳои муштарак, табодули таҷриба ва танзими стандартҳои умумии хизматрасонӣ дар соҳаи сайёҳӣ мегардад. ин тақвияти ҳамгироӣ ва рушди кластерҳои сайёҳии минтақавист. форуми мазкур ин як заминаи мустаҳкаме барои ҳамкориҳои Тоҷикистон бо давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соҳаҳои сайёҳӣ, саноатӣ, иқтисодӣ, кишоварзӣ мегардад. Якумин форуми иқтисодӣ ба имзои санадҳои ҳамкорӣ, эҷоди механизмҳои сармоягузорӣ ва муқаррар кардани самтҳои афзалиятнок мусоидат намуд. минбаъд ташкили ярмаркаҳои форумҳои сармоягузорӣ ва турҳои таҳлилӣ муштарак дар назар аст, ки ҳадаф рушди устувори минтақа ва ҳамгироии иқтисодист. ташаккури зиёд. Мегуфтед ки паёмрасонӣ байни шаҳрҳои Авроосиё аз ҷумла аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия ба шаҳри Душанбеи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз шаҳри Қизилордаи Ҷумҳурии Қазоқистон ба шаҳри Кӯлоб ва умуман дигар шаҳрҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қазоқистон ва Федератсияи Россия чӣ таъсири мусбате барои таҳкими робитаҳои байнишаҳрӣ ва бародаршаҳрӣ миёни кишварҳои минтақа мегардад? ин саёҳати рамзӣ байни шаҳрҳо ба таҳкими робитаҳои фарҳангӣ, табодули иттилоот ва шиносоии аҳолӣ бо арзишҳои якдигар мусоидат кард. рамзи дӯстии ҳамбастагӣ дар шакли ҳамкории бародаршаҳрҳо бо ташаббуси муштарак таҳким ёфт. дар тӯли 51 рӯз ва саёҳати бештар аз 8000 километра доштани гурӯҳи иштирокдорон ва ҳамкориҳою муносибатҳою муоширатҳо чӣ гуна ба эҷоди равобити дӯстона ва фарҳангӣ байни халқҳои минтақаи Авроосиё мусоидат мекунад? албатта саёҳати муштарак ба миён омадани муҳити ҳамдигарфаҳмӣ, дӯстӣ ва мубодилаи фарҳангӣ мусоидат намуд. ин созмондиҳии нави муносибатҳои байналмилалӣ аст, ки на танҳо ба забон, ба фарҳанг, балки ба арзишҳои умумибашарӣ ва дӯстии халқҳо такя мекунад. ташаккури зиёд. тавре медонем аз ҷараёни экспедитсияи байналмилалии мазкур филми мустанаде низ таҳия хоҳад шуд, ки моҳи октябри соли равон дар чорабинии бузурги иттиҳоди давлатҳои мустақил ки имсол ҷумҳурии Тоҷикистон раёсати онро бардошт дорад ва дар шаҳри Душанбе сурат мегирад. нахустнамоиши ин филм дар назар дошта шудааст. бо назардошти баргузории ин чорабинӣ ки дар сатҳи баланд ва бо иштироки сарони давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор мегардад, то кадом андоза ин экспедитсия метавонад дар муаррифии мероси фарҳангӣ, таърихӣ, илмӣ ва рушди сайёҳии минтақа комёб шавад? филми мустанад на танҳо таърихи ин иқдоми байналмилалиро инъикос мекунад, балки ҳамчун воситаи дипломатии фарҳангӣ ба муаррифии Тоҷикистон, кишвари сулҳ, фарҳанг ва табиат мусоидат мекунад. он дар сатҳи иттиҳоди давлатҳои мустақил имкони ҷалби таваҷҷӯҳи роҳбарон ва мутахассисони соҳаи сайёҳиро фароҳам меорад ва метавонад ба таҳкими шарикҳои минтақавӣ боиси таҳаввулоти мусбат гардад. ташаккури зиёд барои чунин як суҳбати мухтасар ва хеле ҳам пуртаъсир дар мавзӯи экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё. биандагони азиз, ёдовар мешавем дар суҳбати имрӯзаи барномаи таҳлилии нуқтаи назар ҳузур доштанд сармутахассис шуъбаи муносибатҳои байналмилалии Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Тахмина Ҳабибова. инҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи таҳлилии нуқтаи назар аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. саодати зиндагӣ насибатон бод.